امروز 2 فеврал است و студия марказии радиозодӣ нигоҳе меандозем ба ҳаводиси тоҷикистону ҷаҳон. шаҳлои гулхоҷа ҳастам. салом. сархати мавзӯъҳои барнома. даҳо ҷангҷӯи тоҷик ки аз сурияву ироқ ихтиёран ба ватан омаданд ва афв шуданд, дубора ба он ҷо баргаштанд. тавзеаи сардори раёсати корҳои дохилии сӯхт. аз 72 нафар 34 нафараш дуюм маротиба баргашта рафтанд. дигар нафарон ба ҷо баргаштанд. ҳамкориҳоро тавсия медиҳанд ва ё сафари нахустини президенти Қирғизистон ба душанбе бо чӣ анҷомид? тоҷикистон мехоҳад марзашро бо Афғонистон аз нав мушаххасу аломатгузорӣ кунад ва бо ин ба баҳсҳои марзӣ хотима гузорад. ва гоҳ об ба тарафи Тоҷикистон меояд, дар натиҷа ва гоҳ ба тарафи Афғонистон ва он заминае ки мувофиқи харита дар Тоҷикистон ҳастанд, зиёда аз 1000 километри квадратӣ баъзан дар тарафи Афғонистон мемонанд. пеш аз 30 сокини вилояти суғд дубора ба майдонҳои ҷангии Ироқу Сурия баргаштанд. ин рақамро Қудратулло Назарзода, сардори раёсати корҳои дохилии суғд, дар нишасти хабарии рӯзи 2 феврал эълон кард. мақомдори тоҷик гуфт, дар солҳои гузашта дар маҷмӯъ аз кишварҳои ҷангзада 72 нафари пушаймон шударо ба ватан овардаанд. ихтиёрон омадаген ягон нафараш ба ҷавобгари ҷиноят тикашагӣ шудагӣ нестанд. чи дар вилояти суғд, чи дар умум дар республика баргаштан чхел дар баромади махсус гуфтагӣ аз 72 нафаре ки мо баргардондем 34 нафар бо баргашта рафтанд. нафарое ки аз 72 нафар 34 нафараш дуюм маротиба баргашта рафтанд. дигар нафарон ба ҷо баргашта рафтанд. ба ҳамон давлатҳое ки буданд. тибқи ҳисоби мақомоти тоҷик беш аз 1300 шаҳрванди Тоҷикистон ба сафи гурӯҳи тундрави давлати исломӣ пайвастанд. қонунгузорони кишвар дар соли 2015 ба кодекси ҷиноятӣ банди махсусеро илова карданд ки бар асоси он ҷангҷӯёне ки ихтиёран ба ватан бармегарданд афв хоҳанд шуд. чандин нафар бар пояи ин амр аз таъқиби додгоҳӣ раҳо ёфтанд. бино ба маълумоти полиси суғд, феълан беш аз 1000 сокини минтақа таҳти ҷустуҷӯи ҷиноӣ ва беш аз 600 нафари онҳо ба гумони содири ҷиноятҳои марбут ба экстремизм ва терроризм қарор доранд. имрӯз нахустин сафари расмии президенти Қирғизистон ба Тоҷикистон анҷом ёфта. Сооронбой Ҷембеков ба Бишкек баргашт. натиҷаи ин сафар ва мулоқоти Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон бо ҳамдои қирғизаш имзои 8 созишномаи ҳамкорӣ буд. сарони давлатҳо натиҷаи музокиротро барои густариши ҳамкорӣ ва тавсияи муносибатҳои дӯстӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон нек арзёбӣ карданд. онҳо гуфтанд ҳамкориҳояшонро дар бахшҳои обу энержӣ, тандурустӣ ва тарҳи каса ҳазор тақвият мебахшанд. вале мавзӯи таъин ва аломатгузории марзи ду кишвар ки масъалаи ҷанҷолист ҳанӯз ҳам кушода боқӣ мемонад. ҳарчанд гуфта мешавад ҳадафи яке аз 8 санади дирӯз имзошуда маҳз барои ҷилавгирӣ аз муноқишаҳои назди марзӣ аст. зимнан ҳарчанд Тоҷикистон бо ҳамсояи дигараш Афғонистон бар сари қиттаҳои сарҳадӣ ҳеҷ гоҳ баҳсу давои ҷиддӣ надошт, вале мехоҳад хатти марзашро бо ин кишвар дигарбора мушаххас ва аломатгузорӣ кунад. бо ин мақсад як гурӯҳи корӣ ҳам созмон дода шудааст. тафсилот аз Сарвинози Рӯҳулло. баъд аз 30 сол Тоҷикистон бо таъсиси як комиссиони вижа талош дорад марзашро бо кишвари Афғонистон аз нав мушаххас ва аломатгузорӣ кунад. ин ду кишвар 1347 километр марзи муштарак доранд ва хати марз дарёи Панҷ аст. бо он ки ба масъалаи аз таърих боқӣ мондани марзи миёни Афғонистону Тоҷикистон нуқтаи тамад гузошта шудааст, аммо мақомот мегӯянд марз бар асоси хати оби Панҷ муқаррар шудааст ки дар пайи ба ҳар су ғел хӯрдан қитъаи баҳсиро ба миён меорад. масалан дар ноҳияи ҳамадонӣ ва ноҳияи Фархор ва гоҳ об ба тарафи Тоҷикистон меояд, дар натиҷа ва гоҳ ба тарафи Афғонистон ва он заминае ки мувофиқи харита дар Тоҷикистон ҳастанд, зиёда аз 1000 километри квадратӣ баъзан дар тарафи Афғонистон мемонанд. зарурати дубораи ташхис ва аломатгузорӣ дар марзи ин ду ҳамсоя кишвар
баъди иваз шудани низоми сиёсии афғонистон ва мустақилияти тоҷикистон пеш омадааст. гарчанде ки маводҳо дар ин самт пурра бошанд, лекин ҷумҳурии тоҷикистон соҳиб истиқлол шуд ва ҷумҳурии демократии афғонистон ба ҷумҳурии исломии афғонистон мубаддал ёфт ва дар маҷмӯъ мо бояд ки бори дигар ин аломатҳои сарҳадиро бори дигар мо бояд ки дар маҳал ҳамчун кори редемаркатсионӣ гузаронем ва хати сарҳада муайян кунем. тоҷикистон баъд аз 30 сол дар ҳоле талоши дубора мушаххас кардани хати марз ва аломатгузорӣ бо тоҷикистонро дорад ки бар асоси конвенсияҳои байнулмилалӣ кишварҳое ки хати марзи обӣ доранд давоми ҳар 20 сол аз нав мушаххасу аломатгузорӣ шаванд. таҳлилгарон мегӯянд риоя нашудани чунин тавсияҳо метавонад барои кишварҳои ҳаммарз мушкил эҷод кунад. رو می‌آوریم به موضوع دیگر. بیماری سرطان تا هنوز یکی از سبب‌های اساسی مرگ آدمان در سراسر دنیا محسوب می‌شود. سازمان جهانی بهداشت می‌گوید سالانه میلیون‌ها نفر گرفتاری نوع‌های مختلفی سرطان شده و جان خود را از دست می‌دهند. پزشکان تاکید می‌کنند که اگر سرطان در مرحله‌های ابتدایی تشخیص شود، معالجه آن امکان پذیر است. همکنون یک زمره از پژوهشگران جهانی می‌گویند برای از قبل معلوم کردن این بیماری به کشفیات دست یافتند. پژوهشگران امید دارند که طرز نوی تشخیص سرطان به معاینه معمولی شامل شده امکان خواهد داد این بیماری در مرحله ابتدایی تبابت شود. این نوع تشخیص کانسرسیک عنوان داشته 8 نوع سرطان را معین می‌کند. دکتر نیکولاس پاپادوپولوس استاد انکولوژی و پاتولوژی دانشگاه جان هاپکینسی واشنگتن یکی از مؤلفان بلندپایه این پژوهش است. این تفتیش بسیار پهلو است. از نوع آزمایش خون، دنک و پروتئین معین گردیده بر پایه اون 8 نوع ورم سرطان تشخیص می شود. پاپادوپولوس می افزاید این نوع معاینه خون می تواند که مکان ورم را هم معین کند. دسته زیر رهبری او این نوع آزمایش خون را در دنک و پروتئین 1000 مبتلای بیماری سرطان تشخیص کرده است. اثنای پژوهش سرطان را در 70% حالتها پیدا کردند. در 98% حالتها سرطان تخمدان درست تشخیص شده بود. سرطان سینه باشد همگی در 33% حالتها ثابت شد. بر علاوه پژوهشگران خون بیش از 800 شخص سالم را تفتیش کرده همگی در 7 حالت خطا نمودند. یکی از مؤلفان این نوع تشخیص سرطان جوشوا کوهن است که در دانشگاه هاپکینز برای حمایه رساله نامزد علم تلاش دارد. حالا کاری زیاد در پیش است. پژوهش باید به طور رسمی اعتراف شود و آزمایش خون هزارها شخص سالم صورت بگیرد. ما زمینه مفهومی و عملی این نوع تشخیص را آماده میکنیم. هدف از پیشبرد برنامه این است که بالاخره آزمایش کانسرسیک در معاینه معمولی طبی وارد شود. و این وسیله ما می توانیم نه تنها حیات انسان‌ها را تمدید کنیم بلکه آسان‌تر و با پول کمتر حیات انسان‌ها را حفظ نماییم. پژوهشگران سعی دارند که نرخ این نوع تشخیص خون از $500 بالا نباشد. برمیگردیم به توجیکستان. در توجیکستان من بعد کمبیزواتان را تنها توسط برنامه مخصوص کامپیوتری مشخص خواهند کرد. آژانسی حفظ اجتماعی وزارت تندرستی میگوید اگر خانواده کمبیزوات اعتراف شود دولت به او یک مقدار کمک پولی و چند امتیاز میدهد. توجه کنید به اعلان همکارم عبدالله اشرف. کی کمبیزوات است و کی نه؟ در تاجیکستان من بعد به این سوال کامپیوتر پاسخ میگوید. این اقدام به آن خاطر است که منصبداران با استفاده از وکالت خویش و اقربا و افراد مورد نظرشان را کمبیزوات نامنویس نکنند. اگر خانواده در تاجیکستان کمبیزوات اعتراف شود حق دارد از دولت در یک سال 400 سومانی کمک پولی دریافت کند. همچنین این خانواده حق دارد در یک ماه تا 250 کیلووات ساعت نیروی برق را رایگان استفاده برد. این نوگانی نتیجه یک اصلاحات است که تاجیکستان با کمک بانک جهانی راه اندازی میکند. بانک جهانی روز 3 ژانویه این سال برای ادامه این طرح باز $1,800,000 دیگر مبلغ جدا کرد. تفصیلات این موضوع را شما در سامانه رادیو آزادی azadi.org میتوانید مطالعه کنید. بیننده عزیز، شما میتوانید در زیر این مطلب در سامانه ما نظر خود را نویسید.
дар ҳоле ки як бахши сокинон дар тоҷикистон аз камбуди об танқисӣ доранд, бахши дигар боиси солона то 1 миллиард метри мукааб талаб ёфтани ин сарвати бебаҳо мешаванд. Як пажӯҳиш дар ин замина собит кардааст ки дар тоҷикистон то ҳанӯз фарҳанги дурусти истифодаи об шакл нагирифтааст. тоири сафар дар ин бора мегӯяд. лӯлаи бози об дар душанбе гарм кардани тарбуз зери ҷумак дар тобистон 2 соат шустани як мошин саҳнаи оддиест ки ҳар рӯз дар тоҷикистон мебинед ва касеро ҳам ин саҳнаҳо ба ҳайрат намеоранд. аммо ин саҳнаҳои оддӣ оқибатҳои бади зиёде барои иқтисоди тоҷикистон доштаанд. як таҳқиқи кумитаи омори тоҷикистон нишон додааст ки як сокини кишвар вобаста ба маҳалли зиндагиаш аз 400 то 14 ҳазор литр дар як рӯз об истифода мекунад, миқдори обе ки дар кишварҳои дигар орзу мекунанд. ба гуфтаи маърифони таҳқиқот, ин 2 баробари меъёри ҷумҳуриявӣ ва якчанд маротиба бештар аз меъёрҳои аврупоист. ба гуфтаи мутахассисон, чунин шакли истифодаи об на истифода балки талаф додани об ба ҳисоб меравад. масалан, дар худи душанбе истифодаи миёнаи об барои як нафар 570 литрро ташкил мекунад, аммо дар як шабонарӯз як нафар дар душанбе 1200 литрро ё барои хунук кардани тарбуз ё салқин кардани хона мерезаду онро талаф мекунад. муаллифони таҳқиқот ҳам гуфтанд, сабаби асосии талафи об фарсудашавии лӯлаҳои об, сатҳи пасти фарҳанги истеъмол ва ҳам набудани воситаҳои сабти истифодаи об дар тоҷикистон аст. соатҳои тӯлонӣ гилем шустан дар кӯча, шомгоҳон об задани саҳни ҳавлиҳо дар душанбе як кори оддӣ барои сокинони пойтахт ва дигар шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон аст. раҳмонқул раҳматуллоев, муҳаққиқи институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экология гуфт, ҳарчанд об барои мардуми тоҷик ки дар як минтақаи хушку гарми дунё зиндагӣ мекунанд арзиши воло дошт, аммо солҳои ахир фарҳанги истифодаи он коста шудааст. тақрибан 250 000 сокини тоҷикистон обро ба хона кашида меоранд ки мушкилоти зиёди сиҳатӣ барояшон дорад. як пурсиши заноне ки ҳар рӯз ба хона бо сатил об мекашанд нишон додааст ки 21% онҳо ба сабаби обкашии зиёд миёндард доранд ва 12% дигар аз бемориҳои аъзои ҳаракат шикоят карданд. раҳмонқул раҳматуллоев мегӯяд, ташвиқу тарғибот дар байни мардум нишон додани арзиши воқеии об ки барои расонидани он то ба дари хона пули зиёде сарф мешавад, метавонад дар истифодаи бо самари об дар тоҷикистон кӯмак кунад. нигоҳе меандозем ба қазоқистон. дар қазоқистон эҳтимолан риши бидуни мӯйлаб ва пӯшидани ниқобу шимҳои кӯтоҳшударо манъ хоҳанд кард. ин яке аз бандҳои пешниҳодӣ ба қонуни фаъолиятҳои диниву мазҳабӣ дар ин кишвар аст ки аз сӯи кумитаи дин ба парлумон ироа шудааст. тарҳи ислоҳот маҳдудиятҳои зиёдеро пешбинӣ мекунад ки ҷузъиёти онро аз соҷидаи мирзо мешунавем. мақомоти қазоқистон мехоҳанд истилоҳҳои нави мисли равияи табаҳкори динӣ ва ё ифротгароии мазҳабиро ба қонунгузории ин кишвар дохил кунанд. вазири корҳои дин ва ҷомеаи шаҳрвандии қазоқистон Нурлан Эрмекбоев мегӯяд, бо ин роҳ онҳо метавонанд ба фаъолиятҳои тахрибкорона баҳои қонунӣ диҳанд. қазоқистон мехоҳад риши дароз ва эзорҳои кӯтоҳи хоси равияи динии мушаххасро мамнӯъ эълон кунад. агар чунин иттилоъе пайдо шавад ки нафаре пайрави ҳаракатҳои ифротист дар ҷамъомадҳои пинҳонӣ ширкат мекунад ва риши бидуни мӯйлаб ва шими кӯтоҳ дорад, бо ӯ ҳатман суҳбат хоҳанд кард то муайян намоянд ки воқеан ӯ ифротгаро аст ё не. бар пояи ин дастур аз ин ба баъд занҳое ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ниқоб мепӯшанд ҷарима хоҳанд шуд. ҳамчунин пӯшидани кӯлоҳе ки чеҳраро пинҳон мекунад мамнӯъ мешавад. мақомоти қазоқистон ҷалби ноболиғони то 16 соларо ба маросимҳои динӣ бидуни иҷозаи волидон манъ карданд. дар сурати ошкор шудани далели иштироки бачаҳо дар чунин маросимҳо рӯҳониён ба ҷавобгарӣ кашида хоҳанд шуд. имомхатибон муваззаф шуданд ки дастурҳоро дар даромадгоҳи масоҷид насб кунанд. гузашта аз ин кумитаи дини қазоқистон рӯйхати ҳаракатҳои мамнӯъ дар ин кишварро тартиб медиҳад. масалан, равияи салафияро мо ҳаракати табаҳкори мазҳабӣ мешуморем ва эҳтимолан онро дар ин рӯйхат ворид хоҳем кард. қазоқистон дар садади таҳияи қонун дар бораи дин аст ва намояндагони равияҳои мазҳабӣ ба ин лоиҳа пешниҳодҳои худро ироа карданд. дар интернет дар дилхо мавзӯъҳои мазҳабӣ сомонаҳои ифротӣ рӯ мезананд ки мавқеи худро ба истилоҳ ба дигарон бор мекунанд. барои ҳар нафаре ки мехоҳад маълумоти динӣ бигирад, ин монеъи бузург аст. аз ин хотир ман пешниҳод дорам ки дар доираи баррасии ин лоиҳа бори дигар ба махзанҳои иттилоотии динӣ дар интернет таваҷҷӯҳ ва агар лозим омад маҳдудият ҷорӣ шавад.
این گزارشی آخری برنامه امروز بود. برای دریافت اخباری از این بیشتر شما را به وبسایت رادیو آزادی دعوت میکنیم. در صفحه رادیو آزادی در فیسبوک و @classic ما را پیدا کنید. استراحت خوب و خدا نگهدار.